доираи ҳамкориҳои мутақобилансудманд моҳи марти соли равон ёддошти тафоҳум миёни вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкати роҳи оҳани миллии Кореяи ҷанубӣ оид ба сохтмони метро дар шаҳри Душанбе ба имзо расид. салом бинандагони азиз, дар ин барнома вобаста ба сохтмони метро дар шаҳри Душанбе ва аҳамияти он дар рушду инкишофи иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат бо иштироки коршиноси соҳа мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода мешавад. дар студия қарор доранд Суҳроб Нуруллоҳ, сардори шуъбаи кор бо сармоягузории вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон. хуш омадед. аввалан мехостам аз ин ёддошти тафоҳум ки миёни вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати роҳи оҳани миллии Кореяи ҷанубӣ оид ба сохтмони метро дар шаҳри Душанбе ба имзо расид, ёдовар мешудед. воқеан санаи 14 марти соли ҷорӣ байни вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати роҳи оҳани миллии Кореяи ҷанубӣ ёддошти тафоҳум оид ба татбиқи лоиҳаи метро дар шаҳри Душанбе ба имзо расонида шуд. мақсад аз ба имзо расонидани ёддошти тафоҳум ин пешниҳод намудани хизматрасонии муосир барои сокинони пойтахти кишварамон дар шаҳри Душанбе мебошад. ва тавре ҳамагон медонанд зарурати сохтмони метро дар шаҳрҳои калон баъзе талаботҳои аввалияи худро дорад. масалан, метро асосан дар шаҳрҳое сохта мешавад ки аҳолии он зиёда аз 1 миллион бошад. илова ба ин дар доираи ёддошти тафоҳум ба имзо расонида шуда асосан дар марҳилаи аввал ин гузарондани асоснокуни техникии иқтисодии ин лоиҳа аввалин дараҷа мебошад. чунки дуруст аст ки ин сохтмони метро ин як гоми баланд аст, лекин мо намехоҳем ки як намуди хизматрасонии наве пешниҳод кунем ки он сарбории иловагӣ ба буҷаи кишварам биёрад. яъне мо мехоҳем тамоми паҳлӯҳои эҳтимолии асоснокуни техникии иқтисодиро тавре мавриди омӯзиш қарор дода шавад ки хеле шаффоф ва хеле дақиқ мо бидонем ки ин намуди муосире ки мо пешниҳод мекунем чӣ тавр метавонад худро ба худфикоягӣ таъмин кунад. аз он намуди хизматрасонаи нақлиёте ки айни замон дар шаҳри Душанбе ҳастанд, ин барои сокинон муфидтар ва хубтар ва арзонтар мебошад. ин ҷои баҳсам дар ин нест. айни замон танҳо сухан дар бораи асоснокунии техникии иқтисодии лоиҳа мебошад ки он то чӣ андоза ба иқтисоди кишвари мо чӣ қадар фоидаовар мегардад ва сокинони пойтахти азизамон чӣ қадар аз он истифода мебаранд. дар доираи ин санад манфиатҳои тарафайн чӣ гуна баҳогузорӣ карда шудааст? дуруст аст ки ҳар як кишваре ки мехоҳад дар дигар давлат сармоягузорӣ кунад, манфиатҳои худро аввалин дараҷа ба назар мегирад. дар доираи ёддошти тафоҳум манфиатҳои тарафҳо ба инобат гирифта мешаванд. ҳар як кишваре ки мехоҳад дар кишвари дигар сармоягузорӣ анҷом диҳад, бо назардошти манфиатҳои иқтисодии худ сармоягузорӣ мекунад. ҷумҳурии Корея низ аз шумули чунин кишварҳо ба шумор меравад. Кореяи ҷанубӣ зимни сохтмони метро дар шаҳри Душанбе ҳамзамон муаррифии технологияи муосири худро барои минтақа пешниҳод менамояд. яъне Кореяи ҷанубӣ низ ҳавасманд мебошад ки технологияи муосире ки дар он кишвар истеҳсол мешавад, он дар дигар давлатҳо татбиқ гардад. ва ин лоиҳа дар доираи барномаи табодули дониши барномаи махсуси вазорати молия ва иқтисоди ҷумҳурии Корея татбиқ мегардад. ва чанди қабл ба ҷумҳурии Тоҷикистон намояндаи махсуси ҳукумати Кореяи ҷанубӣ ташриф орда буданд ва зимни вохӯрии он кас бо вазири нақлиёт вобаста ба ин масъала ҳам суханҳо гуфта шуд ва намояндаи махсус қайд намуданд ки ҳатман ин корро пайгирӣ мекунанд ва мусоидат мекунанд ки ин кор ҳарчи зудтар оғоз гардад. ва бояд зикр намоем ки аллакай корҳо оғоз гардидаанд ва то имрӯз мо 3 ҷаласаи маҷозӣ бо гурӯҳи кории ҷумҳурии Корея гузарондаем. ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин гуфтушунидҳо вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ мекунад. дар доираи ин гуфтушунидҳо аллакай самтҳои
фаъолияти минбаъда, қадамҳои минбаъда мушаххас шуданд ва маврид ба зикр аст ки санаи 26 то 29 июл ҳайати кории ҷумҳурии Корея ба Тоҷикистон ташриф меоранд ва аз ҳамаи имкониятҳои шаҳри Душанбе дидан мекунанд ва мо боварӣ комил дорем ки бо ин тартиб марҳила ба марҳила ҷараёни омӯзиши асонаҳои техникии иқтисодӣ қадам ба қадам, марҳила ба марҳила амалӣ мегардад. дар доираи ҳамкориҳои судманде ки байни вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати миллии роҳи оҳани Кореяи Ҷанубӣ ки гуфтушунидҳо идома доранд ва гуфта метавонед ки сохтмони метро дар шаҳри Душанбе кай оғоз карда мешавад ва истифода додани он кай дар назар дошта шудааст? айни замон сухан танҳо дар бораи асоснакунии техникии иқтисодӣ ва татбиқи ин лоиҳа меравад ва ҳоло хеле барвақт аст дар бораи он ки мо гап занем сохтмони метро дар шаҳри Душанбе кай оғоз мегардад, чунки дар гурӯҳи корие ки тарафҳо ташкил карданд намояндаи ҳамаи вазорати идораҳои дахлдор хусусан намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе ҷалб шуданд. дар як ҷаласаи он ҳамаи намояндаҳо иштирок карданд ва мушаххас мо гуфта наметавонем ки мо кай метавонем ба сохтмони метро оғоз кунем, чунки ин баъзе омилҳои худа дорад ва ҳамаи омилҳое ки зарурати сохтмони метроро ба миён меоранд бояд мавриди таҳлили дақиқ қарор гиранд ва баъд аз хулосабардорӣ ва баъд аз натиҷагирии ниҳоӣ самтҳо ва роҳҳое ки дар он сохтмони метро ба нақша гирифта мешавад эълон карда мешавад. Лекин ҳоло мо дар марҳилаи аввалия қарор дорем. ин гузарондани гуфтушунидҳо, ҷалби коршиносони Кореяи Ҷанубӣ, ба роҳ мондани ҳамкориҳо бо онҳо, баҳогузории дигар омилҳои тахассусие ки ба вазорати идораҳои соҳавӣ вобастагӣ дорад, ҳамаи ин аз онҳо вобаста мебошад ки мо то кадом андоза мо дақиқ ва мушаххас менамоем ки сохтмони метро дар шаҳри Душанбе чӣ қадар манфиатовар ва чӣ қадар барои сокинони пойтахтаи кишварамон судманд мебошад. айни замон дар доираи ин ёддошти тафоҳум кадом корҳо рафта истодааст? Яъне марҳилаи омӯзиши сохтмони метро дар шаҳри Душанбе оғоз гардидааст? то имрӯз се марҳилаи маҷозии гуфтушунидҳо бо гурӯҳи кории ҷумҳурии Корея гузаронида шуд ва марҳилаи навбатии санаи 26-29 июли соли ҷорӣ баргузор мегардад ва дар ин рӯзҳо ҳайати гурӯҳи кории ҷумҳурии Корея ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф меоранд ва мо умед дорем ки баъд аз ташрифи онҳо ва суҳбати рӯ ба рӯ ба онҳо ва аз назар гузарондани роҳҳои шаҳри Душанбе ва имкониятҳои сохтмони метро дар шаҳри Душанбе баъзе пешравиҳои дигар низ мушаххас мегарданд. Лекин айни замон гуфтушунидҳо рафта истодаанд ва умед ба он мебандем ки дар натиҷаи корбарӣ ва мушаххас кардани ҳамаи паҳлӯҳои эҳтимолии сохтмони лоиҳа дар шаҳри Душанбе мо ба натиҷаҳои назаррас ноил мегардем. сохторҳо ва вазоратҳои дахлдоре ки барои омӯзиши сохтмони метро дар шаҳри Душанбе сафарбар шуданд, яъне имрӯзҳо кадом корҳоро ба анҷом расонда истоданд? ин як муддати тӯлониро мегирад. тибқи суҳбатҳое ки мо бо гурӯҳи кории ҷумҳурии Корея доштем ва ё ба мо гуфтанд ки чунин татбиқи як лоиҳаи ҳаракати баландсуръати метро дар ҷумҳурии халқи Хитойро анҷом доданд ва танҳо давраи омӯзиши ин лоиҳа зиёда аз 4 солро дар бар гирифт. барои ҳамин сохтмони метро дар шаҳри Душанбе ин аввалин бор дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҷриба шуда истодааст. бисёр паҳлӯҳои он номуайянанд, мушаххас нестанд, барое ки ин таҷрибаи аввалин аст ва мо умед ба он мебандем ки мо таҷрибаи дигар кишварҳоро низ ҳамзамон меомӯзем барои он ки ҳарчи зудтар мо ба натиҷаҳои хуб
ноил бигардем. ташаккур. тавре медонем релефи шаҳри Душанбе гуногун аст ва мегуфтед ки сохтмони ин метро зеризаминӣ бунёд карда мешавад ё ин ки рӯизаминӣ, яъне тибқи нақша бунёди ин метро чӣ гуна дар назар дошта шудааст? дар маҷмӯъ мо вақте ки бо гурӯҳи корӣ вобаста ба ин масъала суҳбат доштем ва мо ҳам аз онҳо дархост кардем ки назари пешакии шумо вобаста ба лоиҳаи мазкур чӣ тавр аст, яъне ин зеризаминӣ мешавад ё ки рӯизаминӣ? назарҳо ҳархелаанд. Бо эҳтимоли зиёд ин рӯизаминӣ мешавад, чунки сохтмони рӯизаминӣ метро нисбатан ба сохтмони зеризаминӣ хеле арзонтар мебошад аз нуқтаи назари иқтисодӣ ва ин яке аз омили асосӣ ва калидӣ мебошад барои сохтмони метро. Лекин мо умед дорем ки дар ояндаи дур на танҳо иктифо ба сохтмони метро дар шаҳри Душанбе кунем, инчунин шаҳри ноҳияи ҳамсарҳад бо шаҳри Душанберо низ ин бояд фарогир шавад. Ин баъд аз хулосагирӣ, баъд аз мушаххас ва дақиқ муайян намудани хоти кифоя ва фоидавар будани лоиҳа имконпазир мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки заминларза зуд ба амал меояд, мегуфтед ки аз рӯи пешниҳодоте ки мутахассисони соҳа вобаста ба бунёди метро дар шаҳри Душанбе, яъне ки рӯизаминӣ ва зеризаминӣ низ яъне пешниҳодҳо вуҷуд доранд ва вобаста ба ин масъала чӣ назар доранд, яъне заминларзае ки дар Тоҷикистон зуд ба амал меояд ба сохтмони ин метро ва рафтуомади ин метро масалан хатар эҷод намесозад? فکر میکنم که وابسته به این مسئله متخصصان ساحه فکر اندیشه‌های خود را حتما بیان میکنند و ما آنها رو به نوبت میگیریم. این زمان تا کدام اندازه خوفناک بودن حادثه های ناخوش زمین جومی زمین لرزه را و تاثیر آن به ساختمان احتمالی مترو در شهر دوشنبه را این تنها متخصصان بیان کرده میتونند، لیکن ما اطمینان کامل داریم که زمین لرزه ها را در تاجیکستان مالکه میدونیم، تجربه هم داریم و امید به آن میبندیم که این همچون عاملی منع کردن ساختمان مترو باید نباشد. یعنی که از روی همون جدول ریختر 4-5 بار رو تشکیل میکند که این نمیتواند ضررآور باشد برای مترو. بله، این با احتمال غالب این با ساختمان مترو تاثیر منفی خود باید نرساند. тавре медонем дар нақшаи генералии шаҳри Душанбе ки соли 2017 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис шудааст ва дар бораи трамваи баландсуръат яъне метрои сабук низ зикр шудааст ки бо назардошти афзоиши аҳолӣ бояд сохта шавад ва мегуфтед ки дар доираи ин метрое ки дар шаҳри Душанбе сохта мешавад бо дарозии чанд километр дар назар дошта шудааст? طبق нақшаи генералӣ ки дар шаҳри Душанбе ҳаст، اولین خط مترو از دروازه جنوبی تا حدود ترک امروزه پیش بینی شده بود، لیکن این فقط در دوره نقشه پیش بینی شده بود. نقشه گنرالی این نقشه هست که رشد پایتخت یک کشورمون رو برای آینده معین کرده است، لیکن وارد کردن تغییر علاوه با نقشه گنرالی نیز امکان پذیر است، در حالی که چنین یک طرح موثر را ما تطبیق کردنی هستیم. اولین خط متروی روی زمین در شهر دوشنبه از دروازه جنوبی تا سرک دولتی به نقشه گرفته شده است، لیکن وزارت نقلیات در دایره یادداشت تفاهم با وزارت درباره این یگان اشاره شدگی نیست. مسیر این ساختمان از کدام کوچه و خیابان‌های شهر دوشنبه می‌گذرد و می‌گفتید که تقریباً چند فایز اهالی می‌توانند از آن استفاده برند؟ درباره اونه که در دوره یادداشت تفاهم در کدام سمت‌ها در کدام کوچه‌ها ساختمان مترو به نقشه گرفته میشد حالا یگان اشاره نیست. این زمان تنها گپ درباره اساسنامه تکنیکی اقتصادی لایحه، یعنی تا کدام اندازه منفعت میارد به ساکنان کشورم با پایتخت کشور زمان شهر دوشنبه، فقط سخن درباره همین میرود و باید ما باور داشته باشیم که در آینده نزدیک در شهر دوشنبه نیز مترو ساخته و استفاده داده می شود.
бо бунёд шудани метро дар шаҳри Душанбе ва ба истифода додани он то куҷо тамбашаи воситаҳои нақлиёт аз байн меравад ва чӣ нақш дорад дар рушду инкишофи иқтисодӣ ва иҷтимоии аҳолии шаҳри Душанбе? сохтмони метро дар шаҳри Душанбе ин аслан як лоиҳаи иҷтимоӣ ба шумор меравад. бо боварӣ комил мо гуфта метавонем ки истифодабарандагони ин тарҳ асосан сокинони шаҳри Душанбе ва ин танҳо бо мақсади аз як гӯшаи шаҳр ба гӯшаи шаҳр ба таври осонтару тезтар рафта расидан истифода мешавад. яъне мо мехоҳем дар баробари дигар навъҳои хизматрасонии интиқоли мусофирон инчунин як навъи муосирро ба сокинони кишвари азизамон пешниҳод кунем. ва дуруст аст ки дар ин ҷо рақобат зиёд мешавад, лекин мақсадам иборат аз он аст ки навъҳои гуногуни хизматрасониро мо ба сокинони кишварамон пешниҳод мекунем. лекин сокинон аз кадоми онҳо истифода мебаранд, ин ҳаққу ҳуқуқи онҳо аст. ва дар баробари навъҳое ки айни замон истифода мешаванд, ин ҳам як навъи дигари хизматрасонӣ барои сокинони кишвари замон пешниҳод мекардад. тавре медонем имрӯз дар 4 гӯшаи шаҳри Душанбе терминалҳои мусофиркашонӣ барои шаҳрвандоне ки аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба ҳудуди шаҳри Душанбе ворид мешаванд, яъне сохта шудааст. ва гуфта метавонед ки метрое ки сохта мешавад то куҷо метавонад ки ба шаҳрвандони шаҳру ноҳияҳои мамлакат ки ба ҳудуди шаҳри Душанбе ворид мешаванд аз ин метро истифода мебаранд ё на? мо нақша дорем ки ҳарчи бештар фарогири тамоми гӯшаҳои шаҳри Душанбе шавад. мақсади асосӣ ин фақат як ба ҷаҳониён нишон додани он ки дар шаҳри Душанбе метро аст, ин нест. мақсади асосӣ ин аст ки мо чӣ қадар метавонем тамоми шаҳри Душанберо фаро гирем ва як навъи муосири фарогири манфиатҳои ҳам истифодабарандагони ин намуди нақлиёт пешниҳод карда шавад. яъне мо мехоҳем бо пешниҳоди ин навъи хизматрасонӣ ба сокинони кишварамон як осонӣ биёрем. яъне онҳо ба осонӣ аз як гӯшаи шаҳр ба гӯшаи дигар ҳаракат кунанд, ба осонӣ корҳои худро анҷом диҳанд. мақсадам аз ҳамин иборат мебошад. ман боварии комил дорам ки дар оянда ҳатман 4 гӯшаи шаҳри Душанбе бо ин навъи муосири хизматрасонии интиқоли мусофирон фарогир мегардад. лекин вақт лозим аст, имкониятҳо бояд ки ба мо даст диҳанд ва татбиқи лоиҳа низ марҳила ба марҳила амалӣ мешавад. айни замон танҳо дар бораи асоснокунии техникии иқтисодии ин лоиҳа сухан меравад ва мо боварӣ дорем ки мо ба натиҷаҳои назаррас ва мусбӣ ноил мегардем. ташаккур, бори дигар хушомадед ба студияи телевизиони Тоҷикистон. саломат бошед. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки вобаста ба ёддошти тафоҳум миёни вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати роҳи оҳани миллии Кореяи Ҷанубӣ оид ба сохтмони метро дар шаҳри Душанбе суҳбате доштем бо Суҳроб Нуруллоҳ, сардори шуъбаи кор бо сармоягузории вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ин ҷо барномаи мо ба охир мерасад. то барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед.